به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. از نام حضور محترم، از نام عزیزایی که در این محفل خیر شرکت دارند، برادرمان شهباز جان، اهل خاندان شه، به این توی ازدواج که الحمدلله طبق سنت دستور پیامبر صلی الله علیه و سلم برگزار گشته ایستاده است، تبریک و تهنیت میگوییم و از درگاه خداوند متعال مسئلت ها رو داریم که پروردگار بین این دو جوان، یعنی که بین شهباز جان و عائلش، الفت و مودت و محبت اسلامی واقعی را برقرار سازد. خداوند از دامنش و فرزندای خوب و صالح و عالم و قاری و محب به دنیا بیارد. پروردگار بزرگ همین توی محفل های نکاحی را که به دستور پیامبر صلی الله علیه و سلم برگزار می‌گردند، سبب ریشه کن شدن فسق و فساد و حرام و زنا در جامعه قرار دهد. سبب زیاد شدن فرزندای حلالزاده و جامعه ساز گرداند. پروردگار جوانایی را که در این محفل خیر شرکت دارند، حالی نو انشالله به زن نشیدگی‌اند، شاید اکثرش زن ازدواج هم نکرده باشند، به همه خیر روزای سعادت خوشبختی روزی توی نکاحشون برسانند. آمین یا رب العالمین. واقعا محفل محفل خیر است. در چنین محفل شرکت کنیم، اگر یگان حدیثی را از احادیث پیامبر صلی الله علیه و سلم به طریق نصیحت نگوییم، هم در حق صاحب خانه جور می شود، هم در حق خدمت. انشاءالله یک حدیثی را از احادیث گهربار پیامبر صلی الله علیه و سلم با اندک شرح توضیحات تقدیم شرکت کنندگان محترم این مجلس میکنیم. بعدا انشاءالله رشته سخن به قاری محترم میدیم. حضرت انس ابن مالک، صحابی پیامبر صلی الله علیه و سلم، ببینید مسلمان ها چنان دوستش میدارند که همین معرکه در ششته بودیم که یک از زنگ زد، همین ابتدای نمی سرشهی معرکه بود، کسی تلفن کرد، ای طرف های خوجم بود گمان میکنم، لهجهشو به همو شباهت داشت. سوال کرد که داملا همین انس ابن مالک مادرش چی نام داشت؟ شاید یگان کودکک شده است، از خاطر تبرک نام همین مادر همین انس ابن مالک هم میگذارند. شیرزن ببینه که فرزند چنان تربیت کرد، خودش چنان خدمت پیغمبر کرد که مسلمان ها بعد گذشتن 1400 سال نامش سراغ میکنن که در فرزنداشو بگذارن. زندگی باید همی خیل شود. حقیقتا شیرمردا از شیرزنا میشود. و ای انس ابن مالک هم یک شیربچه بود. آخی وقتی حضرت صلی الله علیه و سلم به شهر یثرب آمد، یثربی که به شرافت قدوم پیامبر صلی الله علیه و سلم مدینه منوره شد، مدینه الرسول شد. مادر انس ابن مالک رمیسا ام سلیم هیچی نداشت است که پیش پیامبر صلی الله علیه و سلم بیارد و تقدیم کند، مال و حال هیچی نداشت. به شوهرش ابو طلحه گفت همین پسرچه من انس گفت بر نزد رسول خدا صلی الله علیه و سلم بگو که همین در خدمت حضرت، همین خدمتی ترا بکنه. میگه ابو طلحه هم دستی انس خردساله گرفت آورد، گفت یا رسول الله ام سلیم همین پسرچه کلانیش همین را فرستاد که همین خدمتی ترا کنه. و 10 سال تا وقت حضرت صلی الله علیه و سلم در قید حیات بود، انس خدمت رسول خدا صلی الله علیه و سلم است. چه خدمت! و یک روزی را حضرت صلی الله علیه و سلم نگفت که یا انس چرا فلان کار را انجام ندادی؟ یا انس چرا فلان کار را عقلکی کردی، ای پیش خودت کردی؟ سبحان الله، طرفه خادم طرفه مخدوم. بچه را قطعی اتش جنجال میشوه، 100 بار بچه طعنه میزنیم که خونه آباد چی به گپا گوش نکردی، چی به این کار نکردی یا چی به این کار برعکس کردی. خدمت ببینه که 10 سال خدمت کرده است جوانک. با یک روزی را میگه حضرت صلی الله علیه وسلم یگان итобаш накардааст, ки ё Анас, чаро фалон кора накардӣ, ё чаро фалон кора ба гуфтаи ман накардӣ. Ҳама ҳазрат ҳадисеро ривоят мекунад, ки ҳадис дар сунани имом Насоӣ, ки баъди Саҳиҳайн аз рӯи сиҳат дар ҷои сеюм еста, овардааст. Мегӯяд: نهينا في القرآن أن نسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن شيء. Худованд, мега, моро дар Қуръони азимушшаън аз суоли зиёд кардани пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам боз медошт, манъ кард. Ҳамин қадар маҳаббате доштанд, ки ҳазрат намегуфт савол битед, дар ҷое ки медиданаш, меомадан, савол сар мешид, савол буридан мегирифт. Кор ба ҳадде омад, ки ҳазрати худовандӣ дар Қуръон наҳишу кард, гуфт: يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم. Ай касое ки имон ба Худо, рӯзи қиёмат доре, аз масъалаҳое ки агар мабодо бар шумо Худованд ҳамун масъалаҳоро фарз бигардона, аз уҳдаш намеброед, ё ки мақсад ки шояд ки малол шаве, шояд барои ту мушкил бағалта, пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам савол накуне. وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم. Агар дар ҳамин замоное ки ҳоли ваҳйи Қуръон ба пайғамбар меояд, ваҳй қатъ шидагӣ нестай, шумо агар саволоро ҳамин мин ҷумла ҳамин хел зиёд одам бигире, Худованд вақте завқу мароқи шуморо дид, бар шумо фарзиш мегардонад. Ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васалам дар моҳи шарифи Рамазон 3 шаб бархост, намози таровиҳ хонд. 3 шаб айқафош иқтидо мекарданд мардум, ба ҳадде ба шавқ, рағбат, аллакай дар сеюм борш дигар дар кӯчаҳо ҳатто ҷо намонда буд, кӯчаҳо пури одам шида буд. Ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам дигар набуромад. Вақте ки рӯзона мардум то саҳар истода буданд, охи мунтазир, саволш карданд, ки ё Расулалло, охи мо мунтазир будем, барои чӣ набуромадӣ, хатимон намози таровиҳа бихонӣ? Ҳазрат гуфт: لم يمنعني من الخروج إليكم إلا إني خشيت أن تفرض عليكم. Ба ӯ хотир ман пеши шумо набуромадам, ки ир майл, рағбати, муҳаббати шуморо дидум ба ин намоз, хавф бурдум, ки яке Худои таоло ҳамин рағбати шуморо дида, ҳамин намози таровиҳа фарз нагардонад. Ҳастанд касое ки ҳамин панҷ намоз барошу зур меояд, панҷ намози Худоро дар вақтиш намехонанд. Ай 30 рӯз 20 ракат намоз агар фарз бигардона, и вой ба ҳоли ин мардум, ки чӣ мешид аҳволшо. Ай ҳамон хотир ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфт, ки дигар ман набаромадам, дар хона хондам намозам. Яъне ки Худои таоло вақте ки медид, ки бандаҳо як кореро ба рағбат, ба шавқ анҷом метаҳанд, ҳоли пайғамбар ки дар байншон буд, Қуръон нозил мешид ба расули Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам, имкон дошт, ки ҳамонро фарз шу бигардонад. Барои мусалмононро манъ кард, ки бисёр савол натем, аммо ташнаи савол буданд. Ӯ я расули зинда дар байншон бошад, дилшон гум мезад, ки савол кунанд. Ва ҳазрати Анас мегӯяд: فكان يعجبنا أن يجيء الرجل العاقل من أهل البادية فيسأل. Ҳамин хел майл доштем, орзу доштем, ки э кош ки як нафар аз арабҳои бадавӣ, аз мардуми бодия биёяд, яъне касое ки ҳоли мусалмон нашидиянд, ҳазрата савол кунанд, мо истифода бубарем. Мо ҷуръат намекардем дигар савол кунем, аммо як каси дигар меомад, ягон одами ғайр, ӯ мардуми бадавӣ, ӯ қадар адабу ахлоқ ҳам надоштанд, охир оно савол кунанд, мо истифода бубарем. Ҳазрат мегӯяд: дуомо пеши Худованд иҷобат шуд. فجاء رجل من أهل البادية. Як рӯз як бадавие омад, мега, як шахс аз аҳли бодия. Ҳамин, мега, дар ҳамин масҷид омаду ба садои баланд гуфт: يا محمد صلى الله عليه وسلم، أتانا رسولك فأخبرنا أنك تزعم أن الله عز وجل أرسلك. Ҳамин чӣ хел бигем, ки ита одоби муошират надоштанд. Мусулмон меомад: ё Расулаллоҳ, иҷозат аст, ки савол битам? Ба як мақсад, одоб, хулқ, атвор, хушӯъ, аммо ё утари одат надоштанд. Ҳамин даҳани дари масҷид буд, ки э Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам, як нафар аз намояндаҳои ту назди мо омад, қабилаи мо омад. Мега, ки ту гӯё даъво мекарда, ки Худованд тура ба паямбарӣ мабъус кардааст. Оё рост аст?